Салому алейкум тамошобинон ва ҳаводорони канали Libos TV. Имрӯз мо дар бозори Корвон рӯ ба рӯи Корвон Сити, ина бозори инҷа Корвон Ситиро ҳамат мешиносед, фақат аи тарафира инҷа мувофиқи хоҳи шумо магазини суртука инҷа да ба навор мегирем, ин рост мерем рӯ ба рӯи Корвон Сити. Аими раҳай надидин, раҳра дидин, аими раҳда аим тараф дар дора рӯ ба рӯи Корвон Сити, ҳаминҷа дар дора, ҳаминҷа дар бораи ҳама чизе ки ҳаминҷа да ҳастай шумо да маълумот метем. Рақами магазин чанд буд ака? Чанд? 41 магазин. 41 рақамш 41 хай важне нест. Пешаки ман навора нишон додам шуморо ки меоин рӯ ба рӯи Корвон навора бибинен. Аввал навора бибинен, вақте ки навора саршавиша ки диден саросима нашин то ахира хиш рӯак тамошо кунен. Ин магазин ёфтанаш осон акай. Ан ҳаминҷа да чиқаде ки шумо мара гап заден ки ҳами суртукои тозаи туркиро навор бигӣ. Ман аз суртукои тозаи туркиро ҷоша ёфтам. Шумо да навор гирифтаистам. Шумо метонед ки омада харидорӣ кунед ба дили пар. Чиба ки иҷада ҳамаи намуди суртукора баъд сифати нағзша ёфта метонед. И магазина як бори дига мо рақамша гап занем. 41 магазин баъд савдогарам инсони хубай хушрӯ хайтон гап мезанад дар бораи чизош маълумот мета ки чӣ хелша бигӣ, мисол кадом сифаташ нағзай, ҳамаи сифатош ку нағзан, яки вибри шумо хати вобастай қайтон хушрӯ суҳбат мекунам масъалаи савдода. Марҳамат сар мекунем. Ай ҳами и размери чанда то чанда дорен ака? То 6XL доран. нархшон чанда ака? 2000 сомон. 6XL 1 метр 15 сантиметр. ина марҳамат 2000 сомон, размери 6XL турки тоза, нархш 2000 сомон будааст. ана бо ҳастай ҳами хел чӣ бори чӣ мегӯяд тигровишо тигровиш ҳастай. иам размери то 6XL 6XL ба чӣ размери худмон чанд мешавад? 58 пушо метонен ки 100% гап занен. ира бинен моделаш чиқилай остиноша бинен 100% чизи оригинал. нархи и чанда ака? ҳами то ахира ҳами як нарха я? имрӯз ма камтар дуртар местам мегирам. ин ҳамиҷада 6та 7та иҷада ҳозир 7та стойка да мондагия 20 модел 2000 сомонӣ, дарозиш 1.15 будааст ба дараҷаи оли зур. анаҷада моделош ҳар хела ина павукуси шумо метавонед ки ҳамиҷада павукустон суртукора вибр када бахтона бигиред. инаҷада бо дуруш хели камтарак зарчопай. анамиш аҷоиб неки фарқияташ аҷоиб ки сияҳай айдур сияҳ метава айпеш хели бо чи зар дора внутрени хели чиёи зард қати уроишоташ аҷоиб буд. айдур скромни метава аҷоиб буд, айпеш дига хел метава. ана иш инаиш бо моделиш дигай. чиқаде ки ози фурӯшанда гап зад, иҷада 20 модел зиёд ҳастай. ай ҳамин намудое ки як даҳан бо иҷада ҳастай дарози калташ боз бо шумо да мо маълумоти пратар метем. инаиш бо дига моделош ёш прамоян остинош прамоян тугмошон хай инахе кнопшия тугмошон кнопшия. дарунаш чӣ меганира? шерс меганира? шерсовия даруншон шерсови. нархшон 2000 сомон. ай тараф ҳам ҳаста я меоне? ай тараф плашо ҳастанд. хай имрӯз ози барои чиё суртукомо шуморо намоиш барои суртуко мешавад бо паго, барои палтои туркӣ, барои плашои туркӣ маълумот метем. ака ай тараф мо мегзарем. иёш чандия метр 90 сантиметр 1600 сомон. ҳами тараф и поён чи? ина чизе ки шумо экрана мебинед 90 сантиметр дарозиш, нархаш 1600. баъд размер чанд ака? то 6XL ё? иё ҳам то 6XL. 6XL. ина марҳамат. ина чиёш то 6XL
размери дарозишон 90 ай 90 намамо бибинед не чизои турки ма хеле шид ки шумо мара дар бораи ҳамин сурткои оригинал сиёмка кардам ма кофтум наёфтабдам ан ҳамиҷада ҷои асосиш ҳамин ҷай рӯ ба рӯи Корвон Сити марҳамат 90 сомонӣ 90 сомонӣ 90 сантиметр на чун 1400 бидон 1600 сомон марҳамат метавонед ки шумо биен харидорӣ кунед иё ҳам ҳамун хелай тигровишам дора сияшам дора модел чанд модел намо дорӣ модел 30-40 модел ай ҳами ҳастай ана тара инаёш буд чиян тигрови модел шай дарунаш хай как всегда ё инай банотай чхелай бан шерст то 6XL шумо метавонед ки омада харидорӣ кунед 90 сантиметр марҳамат болодам ҳастай болодам ҳаст обшики ма барои шуморо нишон додистам ки шумо моделоша хушро бубинед оре бисёр талаб кардем сурткои тозаи оригинал сурткои тоза марҳамат сурткои тозаи оригинал дар ҳамин ҷа ҳаст шумо метавонед ки омада харидорӣ кунед анаиш бо холчаи аҷоиб иш дигар хел модел 20 намуд будааст чхеле ки фурӯшанда мега фурӯшанда гардан ки гарантӣ додан ин чизое ки туркиян турки тоза иё ҳамин тараф дагиё нака ане бологиёш чи 2000 дарозишон 1.15 нақшон 2100 сомон 2000 сомон 1900 сомон ине бологиёш кадоми да мисол маъқул мешава скриншот мекунед мада мепартоед ман шумода дастафка мекунам иҷа ҳамаи намудош ҳастай зиёда ай ҳар размер ай ҳар модел 20 намуд бо чӣ дора 20 намуди суртук тайёр кардагӣ ҳастанд хубиш дамияе ки фурӯшанда мегӯяд ки ман чизимда гарантия метавам чизи туркияй муҳим анамияй подделка нест китайский нест шумо метавонед ки ба дили пир биёед харидорӣ кунед чӯба ки мо як дукона сиёмка карда будем у дукон чизош китайский биромадан барои ҳамин ма занг мезадан мада ман мегуфтам ҳаминҷа харидорӣ накунед дига ана касе ки харидор ҳастай ин магазин меоед рӯ ба рӯи Корвон Сити ма рақамша гап задагӣ ҳастам ин инҷада ҳамаи маркош ҳастанд ая да баландия ма айтар мегиримшон дурушон 600 то 6XL пуш 6XL пуш 6X ба хидмон мешидай 58 то 58 пуша метавонед ки суртук пушо муроҷиат кунед инҷада бо ҳеч ҳастай полни рост зардай полни рост зард аяк чи чанд расветка дорам дар як чи чандта чиза диват кардагиай касе ки дар канал обуна нест марҳамат обуна шавед касе ки обуна шидагиай лайк бимонад дар комментария бинависад ки кадомуш нахаренам бинависед ки кадомуш шумода маъқул шид мисол кадоме ки сум надора ай ташкил мекунем якта падаркаш мекунем касе ки сум на самом деле надора ҳамун менависа ҷамъ мекунем ҳамин якта чи падаркаш мекунем агар як сол падрият бинависа ки ҳамин чиз мада дар кораи суртук дар комментария бинависа як сол падрият ҳамуда якта суртук не ки ниёзманд бошад ҳамин суртукда ҳавас дошта боша ки ҳам чизои туркӣ фирмашон ном надора ка фирма номи фирма чия Франко Леонардо будай номи фирмаш тоза гаранти хати касе ки мисол бо як бор дига таъкид мекунам дар канал обуна нест марҳамат обуна шавен касе ки обуна шудагиай лайкамона баъд айнами фирма Франко Леонардо омада ҳамин магазин харидорӣ кунам
با ای نام کانال لیبوس تیوی گپ زنن البته از اونم میکنن اسکیدکا میکنن شما خریداری کردن میتونید باقی سربلند باشین عبود باشین خدا حافظ